Гӯшпораи опара мардуми гуноҳкорӣ дӯстора ҳамаи шумо расму оина медонем, зиёд чизе кам не. Сарбаланд бошем. Мегӯям ки қадрдониро бояд ҳеҷ вақт гум кардан кор нест. Ҳамин шуниямиз акаям, ман гап шуниямиз мебошед. Ҳамин як чизе ака ки ай ҳамаи шумо узр бахшиш мара ай ҳаминҷа то қиёмата бошед. Вақте ки инсон мегӯяд лавзаш ҳалоле, баданаш ҳаромае. Ҳамин шумо ком вақте ки ман агар суҳбат кунем, гап занем, ман агар дар пастию баландии шумо, дар доштагию надоштагии шумо ман хизмат мекунам. Фаҳмидед чӣ гуфтам? Дорем надорем, маро фақат сухани хуб, гапи хуб. Бигзор ки маро ба хакаш мардак. Якдигар якдигарро ҳурмат кардан кунад, беинтизомӣ нашавад. Барои бардечикои қишқоқ як қарсаки дигар обод бошем. Барои мо ансамбл рақосара нигоҳ кун, ай рақскунӣ миёнаш уже учидага. Ози биништ омага. Лингош ранги лингои инду ки о самбақахона айку. Зинда бошем, сарбаланд бошем. Майли як тай дига. Ҳамин як тай дига. 10 минути дига вақт дорем, ак мо гуфтем хайр рекламаш кунем, хайр нашид. Обод бошем. Касира чӣ мехӯрад, рақс кунад. Хайр намир резинка, индийская чия. Рафтем амро ҳуй бите, таваккал кун ба Худо. Иншоалло боз мо буд хизматчи анака Шералӣ. Аломагир бошем, омадем. Бале, ҳа рафтем. Ҷавонон дӯстон боло.